ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинони муҳтарам. Ман хоҳиш мекунам ки барои ҳамин видео шумо як 6-7 дақиқа вақтона сарф кунед. иншоалло ки хона просто ҷои зурда беҳтарин вариант барои харид кардане. ман дар бораш дӯстон гап мезанам. Видео дӯстон ҳамин хонаи душанбе нест ки мисол ай ҳама ҷо тамошош кунам бародар азиз. Ба ҳамин хотир ҷонтон нагардам дар видео касе ки моро тамошо кеста пешака мегум. ай ҳаматон хоҳиши дӯстона, хоҳиши бародарона, ҳамин навори мода бетараф нисбат ба лайк набошен. Лайкотона монен, дар канали мо подписатсия кунен, то ин ки ҳамин навори мо тоб рава, ҳамин хона дӯстон савдо шава. Хона дӯстон ай дига хонаҳо гарини фарқият дора дар масъалаи нархам, дар масъалаи ҳамин места ҷошам дӯстон. ҳозир дӯстон ман дар бораи ҳамин хона полностью маълумоти пурра метам. баъд ҳамин соҳибхона бо айсари нав майда кардан мефаҳмона. иншоалло ки бениҳоят варианти хуб барои харид кардан. об 24 соат, свет дӯстон 24 соат ай. хона дар киҷоай? Дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён, ҷамоати Сарвати Истиқлол, деҳаи Нозгули 2. деҳаи Нозгули 2. 4 дар хона, 5 сотиқ замин, мактабаш 2 километр ай. яъне ки спринтеро, автобусо худшон мебаран, худшон меёран бародар азиз. масҷид дар Чапаев қарор дорад. магазин ҳастай. об свети 24 соата, ду намуди об, яъне ки оби давлатӣ ва качайка. хона дӯстон пухта бо хишти пухта сохта шудагӣ соли 2023 сохтагӣ бародар азиз. яъне ки 4 хона калидор, баня, кухни дорад. 2 хонаш коробкаҳай, 2 хонаи дигар ремонти дараҷаи оли замонавӣ кардагӣ. аз шоҳроҳи яъне ки калон дӯстон 500 метр дарун ай бародар азиз. 315 000 сомон нарх. дӯстон соҳибхона полностью майда карда мефаҳмона. навора гӯш кунед. хоҳиш ай ҳаматон як бор дига мегӯям бачаҳо, наворда лайк кунед, дар канал подписатсия кунед, видеора тамошо кунед дӯстон. салому алайкум акайҳон. ин акаҷони қай бекор шидем. ине калидор ака. ине калидора. я чанд рӯз света накиштам, бо ҳамин рӯзи накиштагӣ свет. ине калидора акаҷон. калидори хона 5 метр айда. дарози 6 хои 5. ин хонаи мақсад. иҷа чӣ мебурояд? боло хона. айдир мондагиён. ине ха кухни ай. кухни оли дар пар ягон чи надора яка. мехе кухниш кардаги мози халадилнига миҷай намехе. миҷа як трезай, як трезай баня ай. мехе мондаги моли. ине хона яка. ҳозираш да меҳмонхона. ине меҳмонхона яка. свет нест, хай светча гирон кунам. ине меҳмонхона яка. ин меҳмонхона яка. ин ҳайҷа мебурем ака бо калидор. ин ҳайҷа идари баня. баня ака мушкатур кардаги мондагия тамом ака. ҳозирашда. ин хонае ки ҷои ами кӯдакода бигем. ин ҷои кӯдако яка. инҷа хонаига ҷои кӯдако. ин ҷои пешкай. пешкай аз мисол инҷа мемонам. ин акаҷон. ине калидор бо. ине ҳавлӣ акаҷон. ине ҳавлия. хай мошини Toyota Camry. Муноҷа ова акаҷон. ине ҷое ки ҷигори буд ку як дравидум ака. ине пеш. ин пеши замина. ана насиб ака иншоалло ба амри худо шумо омаде ине ҷа дар мекунеда. ине ҷа дар мешава. ба пишти хона то мехи раҳа. ине ози қафои наметана ка раҳа. инеҷа бо як тага хона мехел дараш
отдельно. ҳозираш дами чиз пӯз мондагиам хеле чиз. Бо як хонаи хел калон панҷа ба фигирам. Ина дарш отдельный. Ами хел мебием. Ине то мехирем акаҷон. Ине диди инҷа сангои зиёдтар инҷа мондагиам. Инҷа як метр байни фундамент забор ба хона. Ами хел мебием инҷа меҳмонхона. И трезой у хона ҳозир нишон додам у хона. Мана ин меҳмонхона яка. Ин меҳмонхона якаҷон 6 метр меҳмонхона. Не меҳмонхона ҳозираш дамо кӯмар наме чизо мондагиам. Ду треза ай берун дорад. Тарафи қафо бигем. Ду треза яка. Инҷа як дарбича мекунӣ барои меҳмонхона дуромадан. Усида бошад дари главни мебияд. Ине диди раҳа ямхира. Инхи байн раҳа якаҷон. Ине қафои хона ма. Ине треза диде. И қафои хона яка. Ёйсе. Не шери нарем фақат ай қафо ма. Ин акаҷон. Ине забора диди яка рӯпарӯ. Айҷа ҳамсоя бигем. Хонаи ҳамсоя ду замини дигар. Ай як одамай хона мешавад. Нама ов. Худора шукр пастаян яка мебияд. Ин як дарахт дорем хеле хай калон шуда иса. Мана акаҷон ине бари хона бигем. Ина айнамиҷа то оно забора диди 12-13 метр яка. То пасоб. Ине баъди тинка пасоб мебияд. Ами ов ами хикати мебура мерава сини берун. Айми забор уса то мана ин фундамента 13 метр ами хеле ай. 13-14 метр якаҷон. Немка площадка. Уҷа хай ичаи мурғо уҷа оҷатхона. Ин забори бигем қафо май. Ина ҳозираш дарки ми як дарча кадагем намиҷа. Намиҷа як дарча кадагем намиҷа. Ҳозираш ин ҳақиқати мебурам медурам. Ха ва рамазон бо медурам. Ин хел медурам мебурам. Ин қафои хона уно усталболи мондаги. Уна турбаи гуфтам бардоштам ку. Унҷа мондаги миёнам қариб чӣ шавад. Ана паҳми хона забор бигем ки пасоб. Ина қариб 13-14 метр акаҷон. Ине ҷаким хел оғил ҳоҷатхона унам хеле мебияд. Ина ин парада мебиям у чизо. И пара уҷи ине дарҳои кини раҳа, и раҳа. Ҳам айс раҳ дорем акаҷон. Ҳам нишон додам ку тарафи меҳмонхона қай то мехӯр усинам раҳа. Ине дихтарчама. Мо акам 24 соат да корем. Ами шав мерем бовар ки шав мебинем ака хеле ба хадмой хеле чиз надорем. Гуфти я видео ки дига як гуфтем ака бестем амҷа як видео чакинем акара нишон дидем. Ина ов то инҷар омадага ҷақати шланқати чишкадагиам. Ами хел рафтагия. Ине пеши хона яка. Ине пеши хона. Аки дари нав нест. Дара ам хел кана овардаги заги будам акаҷон. Ине криша. Ине хел тандуру музраш амиҷа чишкадаси макан. Ине чи? Ине криша бигем да. Пеши хона накухе.